Салом, духтаро, сазе назайн саломати хубай. Пеш я пай зумрад омадагим. Ина точкаи обтобишон. Ин нуқтаи савдора мачам бо шумо да тавсия додагим. Марҳамат ҷои обтоби апай зумрад. Иҷада донаям метена? Донаям метен. Иҷада дона метем, медона ха клиенто омадагиян. 12 дар рӯза тарафи Тилобозорем духтаро сеем қатор. Дона дорем, обтоби ам дорем духтаро хушрӯйма. Ҳам дона ҳам обтоби метавонен омада аз магазинои апай зумрад харидорӣ кунен. 12 дарвоза тарафи Тилобозор сеюм қатор. Мана беҳтарин интихоб дар ҷай. Дида на духтаро ҳамаи чӣ дора апай зумрад. Духтара коира бинен қа хушрӯай двойкачаи фасон и вая киртая ай болош. Платья болошунум хали костюмчай. Хулоса платьяи фасони бадай. Дизайни худи апай зумрад катиай. Марамат ина беҳад хушрӯ ягонҷо рафтан даям ҳарӯза даям варианти хушрӯ касседа дар корай 250 сомон материалш да гап нест материалш беҳад хушрӯай размерашон стандарт аяфа стандартан ай размери алавай мешавад 46 пушту размери 54 пушта мешавад ай 46 то 54 размер дуруст мегирад материалашон фасон ай духтаро ина марамат дар кортон боша апай зумрада нависен доставкатон мекунанд ё ки биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза сеюм қатор ҷои обтоби апай зумрад обтобиш бо арзон мешавад ина платьяша диде на баъза бар ин платьяша дига чизо кати мепӯшен духтаро марҳамат ина варианти беҳад хушрӯ расветкоша диде на агар наворда хушрӯ надида бошен нависен расмоша мепартоян интихоб кунен доставкатон мекунанд ё ки биёен ин чунин обтовиам доранд духтаро 250 сомон нархи донашай киртои ипеки фасон омадай духтарако нигоҳ кунед намхо хушрӯчаам ки марҳамат дар ҷои апай зумрад бори новинка омад успет кунен духтаро пешакоша диден чихе украшения кардагим 1500 сума ипека копия люксша овардагиян бовар кунен на украшенияш на материалш фарқ намекунад беҳад хушрӯай чанд сума япа ино 600 сомон ина 600 сомон мана беҳад люксай дар ҳақиқат ҳам нигоҳ кунед копия люкс беҳтарин вариант касседа дар корай остиношкатинам хел вай дора дидена украшения дора нархшон 600 сомон размеро чӣ хеланд то 60 ай 48 то 60 размер ҳастай тамошобино марамат 600 сомон ипеки оригинал бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза сеюм қатор ҷои апай зумрад иҷад ҷои обтови апай зумрад ай обтовиам доранд донаям доранд ман нархи донаша гуфтестам духтаро ина барои савдоям гирен беҳад варианти хушрӯчаяй мана материалшам дидена чихе хушрӯ ипеки фасонай хичам аҷоибот то 60 размер меёбен варианти мисол туй равак апай зумради чӣ материалай қа хушрӯ ира бинен ипекая аҷоибот кирта марҳамат духтарако бори новинка дар ҷои апай зумрад медонед бо ҳам қа расветкои фасон дора ози нишонтон метиҳанд нархшон чанд сума юра ина 350 сомонӣ буданд 300 сомон кардаган ипекай материалш бовар кунен ку ко фасонай пеш ина аз наздик нишонтим бинен духтарако рангошам рангои беҳтаринай касседа дар корай пеши апай зумрад биёен духтарако ҷои обтовиш бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза сеюм қатор ман рақамашонам мемонам дар рӯи экран касоне ки имконияти омадан надоранд нависен доставкатон мекунанд ина рангоша дидена ишаишта хушрӯ ишаишта хушрӯ 300 сомон размеро чӣ хеланд то 58 ай 50 то 58 размер дора марамат размеротонам меёбен духтаро нигоҳ кунед ҳам расветкаш хушрӯай ҳамин ози украшенияша нишонтим сангоша бинен охи ҳамаш сангоша намхел тоза оригиналай марамат беҳтарин вариант дар ҷои апай зумрад ҳам размеротон ҳаст ҳам расветкаотон ҳастай духтаро успет кунен тамом нашава глянцеви ипеки фасон духтаро киртаи духтагӣ беҳад хушрӯ дар ҷои апаи зумрад нигоҳ кунед чихе фасонакай дигар рангошам ҳастай бори новинка марамат духтаро киртаи туйпушака седа дар корай пеши апаи зумрад биёен чанд пулиян ино апа 250 сомон ай духтаро
марҳамат 250 сомония рангора бинен чихе рангои хушрӯвай марака кадои мехоҳанд духтаро ҳар рӯз моделои навинка даромадистанд ина нигоҳ кунед чихе фасонакае ҳар рӯз модели нав медроя магазинои Апай Зумрада чӣ ҷои оптовишонда чӣ ҷои мисол магазиншонда биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза 3 қатор марҳамат ай пешозимаш мода нишонтим и сангчора бинен охи худаш маълум ай бори оригинал мана марҳамат дар кортон боша омада аз наздик пӯшида бинен омада наметонен рақамушон ҳаст дар рӯи экран нависен доставкатон мекунанд духтарон новинка мепурсен пас пеши Апай Зумрад биёен ҳамаи куртои овардагишон новинкая нигоҳ кунен ина ира мешава ҳамчун боло пӯш пӯшен мешава курта барин беҳад варианти хушрӯвая камакак маълумоте дар бораи ҳамин дизайнтон апа ира нигоҳ кунен чихо хушрӯвакае турсияи духтарои хушрӯима ино то размери 58 пӯша мешаванд то 58 мешава духтаро дидена ина марҳамат нархаш 350 буд ҳозир 280 скидка карда 350 сомона 280 сомон шидагиай то 58 пӯша мешава марҳамат аз ду тарафаш гирбишинай байниш боша паплини белмандо паплини ғавси хушрӯ марҳамат вариантча бинен копия люкси турки касседа дар корай ҳатман ҷои Апай Зумрад биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза 3 қатор ҷои оптовишонай духтаро марҳамат оптовиш бо дига нархай оптовиш бо арзонай духтаро марҳамат муроҷиат кунен платья мепурсиден духтаро марҳамат платья дар ҷои Апай Зумрад омадагиай нигоҳ кунен чанд ранг дора кори дастӣ рафтагиай беҳад хушрӯ меистатанада ина касседа дар корай инам хали платьячаҳои фасон ҳамаш кори дастӣ рафтагиай ёзе аз наздик нишонтон бутимда дидедан духтаро чихе фасонакай мана ҳамаш кори дастӣ материали ипеку белмандо мана марҳамат комбинированӣ кардагӣ беҳад хушрӯ 350 сомон буд аксия шидагиай нархошон 250 сомон кардагиян ина марҳамат духтарако касседа дар кор биёен пеши Апай Зумрад бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза 3 қатор эй вариантам хушрӯа анай вариантам аҷоиб фасони хушрӯай размеро чӣ хеланд размери стандартае размер сар мешавад 46 то 56 пӯша свободна мешавад ина дидена то 56 58 ҳатто мешава 12 дарвоза тарафи Тилобозор марҳамат 3 қатор ҷои Апай Зумрад оптовиам доранд духтаро шитоб кунен ки тамом нашава духтаро чӣ хеле медонен ҳозир тигр трендай ина марҳамат боз ҳам як новинкаи фасони тигр дар ҷои Апай Зумрад нигоҳ кунен чихе хушрӯ остинакош пешаки курташ ҳамаш нигоҳ кунен духтаро сангчаборон беҳад фасонак материалаш аҷоибот паплини оригиналая мана марҳамат доинги ғавси хушрӯ духтаро шута мепӯшен ҳичи намешава мана марҳамат касседа дар корай чанд сомаи апа ёра скидка кадаги мози 280 будан 200 сомон метим то 200 сомон ина куртаи тигри фасон дар кортон боша духтаро 200 сомон дар ҷои Апай Зумрад размеро то чанд бошанд размери то 58 пӯша мешавад то 58 пӯша размеротонам меёбен мана марҳамат духтарако биёен пеши Апай Зумрад бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза 3 қатор оптовиам доранд тез омадестан иншаллоҳ ки бо новинка духтаро ҳар рӯз қариб дар ҷои Апай Зумрад бори нав медроя марҳамат тез хабар гирен ҳозир духтарако чӣ хеле медонен тенсел мода шидагиай ҳама материали тенсел мекова куртои тайёри ки материалаш тенсел боша марҳамат Апай Зумрадам овардагиай ай тенселои фасон бо корои дастӣ рафтагиай бинен чихе хушрӯча фасонай материалаш ина диден духтаро ҳамаш кори дастӣ рафтагиай тенсел медонен чӣ хеле ай материалаш на ипекай на глянцви байни ҳами ҳардашдай бовар кунен леки аҷоиб салқинаки хушрӯай маъқултон мешава духтарако мана ранги ҳамн материалои дубайски аст канам халиоя хулоса варианти беҳад фасон мана дидена духтаро гулшам гули аҷоибот нарх чанд сомаи рапа нархошон ё 350 будан ҳозир скидка қати 280
ва дидена духтаро тенсл ай 400 поён нест леки апай зумрада 280 сомонда тенсл меёбед марҳамат каседа дар корай инам хекртаи фасони тенсл биёен ҷои апай зумрад бозори корвон тарафи тилло бозор 12 дарвоза сеюм қатор ҷои оптовишонай духтаро оптовиам доранд оптовиш бо дигай нархиш хулоса биёен аз наздик бинен омада наметонен нависен доставкатон мекунанд бехабар намонен духтаракои хушрӯ ҳамқа киртои фасон распродажа шидагия нигоҳ кунен инам ино глянцеви ипекои оригиналан 300 сомон буданд ҳозир апай зумрад аминора шумода 150 сомон кардагиянд бовар кунен нигоҳ кунен чихо хушрӯвай материалоша биёен бо аз наздик хитон бинен бозори корвон тарафи тиллобозор 12 дарвоза духтаро 12 дарвоза сеюм қатор ҷои апай зумрад нигоҳ кунен охи чихо хушрӯвай материалошам духтошам фасоношам ин хеле нархи ягон ҷода нест итальянкаҳои касичка хитон дида буден амино чанд сум буданд ҳозир бошад дидена 300-280 буд ина размер ки мондагӣ нест ҳозир 150 сомон шудагия модел пуштагира бинен чихо хушрӯвай мана 150 сомон успет кунен размеротона биёен биёвен духтаро гирен ки беҳтарин нарх кати ана мехе киртои фасон пешниҳод шудагиай мана марҳамат ишаишта хушрӯ ина модела бинен чихе фасонакана платёшам аст ина дидена духтаро чихе фасонакан ва ина пушча диден ҳамаш дизайни апай зумрад катиай ҳамаш оригиналай бо омаден аз наздик хитон мебинен ина мира нигоҳ кунен материалш худаш 200 сомонай бейнигинаш иҷара бинен киртаи духтагӣ санча борон мана барои шумо 150 сомон рӯзай рӯз ҳар рӯз қариб моделҳои новинка ҳастай биёен тамошобинони азиз ина марҳамат касоне ки аз ҷои апай зумрад ду кирта харидорӣ мекуна анам хе браслети фасони сталинои туҳфа мегирад ира бинен чихо хушрӯвай ин дизайнерша бинен ин бо новинка дизайнери новинка овардагием барои ин дизайниш нав буда дизайн чихо хушрӯча мана марҳамат духтарако интихоб кунен дарава как доставкатон мекунанд дута кирта гирен распродажа неву аз новинко духтаро ин ценаш худаш 100 сомон ай духтаро хушрӯима ценада 100 сомон ина диден шумода туҳфа меғалта ина ай киртои новинка гирен ду кирта гирен як тавай браслети сталинои туҳфа мегирен